салом алейкум бародарони азиз. ман як бародари шумо дар ин шаҳри ғарибӣ ба касалҳои гуногун гирифтор шудем. ман аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам ки ба ман кӯмаки худро расонед. ман имрӯз ман аз ташхиси доктор баргаштем. барои мо касалиҳои ожирени третьей степени, гипертонический болезнь второй стадии третьей степени, риск СС о высоких дислипидемии, сахарный диабет второго типа. бародарои азиз, мо рафтем докторо қати суҳбат кардем, мора 300 000 гуфтан ами табобати мора хеш табор мо 120 000 ами маблаға дарёфт кардем. 180 000 дига мо аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки кӯмаки худро ба ман расонед. ман ажирени бисёр шидаи мисол вазн ҷудо зиёд шидаи дар инҷа қине гаштам. дар ин шаҳри ғарибӣ 10 қадам задан пас дил дар вай задан медорад, худамро безеб ҳис мекунам. аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам ки агар имконият бошад, илтимос аз ҳамаи шумо ки кӯмаки худро ба ман расонед. аз акаи Шӯрат Амира хоҳиш дорам ки ҳамин видеои мара ба мардум расонед, то ки мардум кӯмаки худро ба ман расонад. ҳазор раҳмат.